салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз сувсавдо кӯмак мекунад. Дастафка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. салом тамошобинони канали Тоқӣ ТВ. мавзӯи имрӯзаи мо оиди Сиван, Нави КМС, Рейкл, Шахер, Шон МС ва Райдер. Аллакай ба ҳама маълум аст ки баъди батли Карлеон ва Рейкл байни Хезе 2020 ва Рейкл каме нофаҳмоиҳо буд дар масъалаи комментарияҳои батл. Дар барномаи Мизиреб Рейкл ва Шахер меҳмонои асосӣ буданд, каме баҳс карданд. Чӣ хеле ки худи Рейкл гуфт айдоварии доварро розӣ нест ва барои худша дар батл баридагӣ ай. Баъдан визв дод дар Хезе 2020 ва касе қабул накард. ما باطل نمی‌کنم. ما میرم دوستی میکنم فقط. فهمیدم دوستی را میکنم تمام. دیدین که من چه دوستی را میکنم برای همین باطل بس یا شوا لیوبای جدا قطعا روزیم لیوبای ورمی ها. Шахер дар элон визв дод чӣ хеле ки худаш мега дар устоди Рейкл ва маълум буд ки батл намешад, чунки элон гонорари калон талаб кард. агар дошта боши шароит ҳамун гонорари мара варақ бизан биёр 100% ҳамин туда агар кати ма батл кардан ягон фоида боша ма батл мекунам кати ҳамин ма кати батл кардан туда ягон фоида боша ягон значение дошта боша фоидаи мара биёр яъне маблаға ма кати батл мекунам а просто так бехафагӣ ма бо мегум ту таланта зурай не ки мақсад бепул беҳичи ма кати батл намекунам братан. дар барномаи Мизиреб Рейкл гуфт ки агар трек ба номи Туи Муборак бихона ё нигер меша ё ин ки репа бас мекуна. Якчанд рӯз пас баъди барнома дар канали худаш трек биромад бо номи Туи Муборак. бисёри одамо шояд аввали трека гӯш карда ҳайрон шуданд, лек дар охири трек яке сар шуд дист дар Хезе 2020. Рейкл баъди батл бо Карлеон бо визу дар бачакҳои Хезе 2020 дода буд, лек қабул накарда буданд. Якчанд муддат пас дар канали Репортал видеои Шахер биромад ки дар уҷа дар Рейкл ва Нави КМС визв дод. асос визви додагиш дар Рейкл буд. Аллакай маълум шуд ки батл байни Шахер ва Рейкл дар канали Репортал мегзара, чунки аллакай рӯ ба рӯ суҳбат карданд. Батл моҳи декабр бе довар баргузор мегардад. мавзӯи дигари мо оиди Шон МС ва Райдер. батли Шон МС ба бисёриҳо интересне ки чӣ хел мегзара, чунки то ҳол ягон видеош набиромадай ва ин батле ки қати Райдер бояд мешид. якчанд наворҳое биромад ки батл атме нашид, лек баъди наворе ки дар канали Сунат Шарифов биромад боварии бисёри одамо зиёд шуд ки ин батл аниқ мешавад, чунки Шон МС ва Райдер дар видео аллакай рӯбарӯ шиштанд. чӣ хеле ки дар видео қайд карданд батл закритӣ мегзарад, то ин ки мухлисот ҷои баргузор гаштани батла надонанд, танҳо видеош меброяд. интизор мешавем батла, чунки боварӣ дорем ҳам Шон МС ва ҳам Райдер тайёрии хуб қати батл мекунанд. мавзӯи дигари мо оиди визв додани Нави КМС дар Барон. ба ҳама маълум аст ки Барон ҳозир фикри хаёлаш дар батл аниқ ки нест, лек Нави КМС дар Барон визв дод. Барон чӣ маҳорат дорад, чӣ қувват дорад дар батл. аллакай мо дидагем дар чанд батли Теорема буд, батли Честер буд, хайли шоу буд, сохта буд. но Теорема реально батл буд. ва чандин ҷои дигар, чандин дисои дигар мо маҳорати Барона дидагем ва маҳорати ӯ қати пурра ошноем. камтарак ҷиҳате ки иҷа мо фарқкунандаем, шӯҳрати мо статуси ҳамо ардак меравад ки ҳамира майбайн уже рафтестай. просмотри треко уже замин дар рафтест майда ягон ҷои тарсу ваҳму воҳимаш нестай. гап ҳамун гап визв дар бобои Барон баҳона дигар намегзара ки то што аввал брачком қати бизанем. ма брачкот қати задам. то што ки визви Шон дар ответ надодӣ, хапа хомӯш истоди, ҳақ доштӣ, барое ки Шон бояд қати Райдер батл кунад. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред.
чихеле ки ба ҳама маълум аст Степа ва Шон МС-рам дар барон визв дода буданд, лек то ҳозира барон ответ надодаашон. Бисёри одамо фикр карданд ки батли Райдер ва Шон МС намеша. Ай ҳамин ҳисоб Шон МС дар барон визв дод. Лек чихеле ки худи Шон МС мега и темаи байни ҳарди худшон аст. مقصد و باران قطعی باران مثال چیزی بیش نیخمون اینجا کی معلوم کدام میتونه کداممون بریدیم. Навик МС якчанд рӯз пеш дар каналаш видео карда ай ҳама ва шахсан ай Шон МС-рам бахшиш пурсид ва дере нагзашта дар барон визв дод. Рости гап ин ситуатсия одама ҳайрон мекунад. Оё барон дар Навик МС ответ метия ё ин ки не, ҳозирашда номаълум. Чихеле қайд карда биромадем ин сола соли 2020 меган. Ҳар хел корой дар эп шид ки касе боварӣ надошт. Баъди видеои Навик МС дар канали C1 TG видео биромад ответ дар Навик МС. Чихеле ки ҳама медонанд C1 низ дар Авлод Медиа кор ва фаъолият мекунад ва шахси наздики барон ба ҳисоб меравад. барон да визв доди хотири чӣ хотири уе ки пагашда ма медонам боя видеои дига кни ина ма визвитра қабул мекунам мон числоша гонорар и гуфти гапои чизо важн нестанд. Ма просто мехоҳам ки як бора туда нишон битам ки чи ай батл як ва ду мехоҳам ки қатима охирон батл такунӣ барое ки ма коре мекунам ки ту баъди ин батл дига батл карда натунӣ. ҳозирашда номаълум ки батл байни Сиван ва Навик МС меша ё ин ки не, чунки Навик МС дар барон визв дода буд ва Сиван боша визви ӯра қабул карда гуфт ки биё ма батла нишонат битам ки батл чи ай. Ба фикрам ки бачаҳко як батли сахт мекунанд агар ки ин батл бишавад. Хулоса интизор мешавем ҷавоби Навик МС-ра батл бо Сиван. Фикр мекунем батл де онаи баъд мешава агар ки Навик МС розӣ шава. Шумо чӣ фикр доред? Оё батл байни Сиван ва Навик МС меша ё ин ки не? Фикротона дар комментария нависед. Якчанд моҳ пеш Шон МС ай охирон сол дар реп биданаш хабар дода буд. Шояд бисёри ай мухлисо ба ин чиз бовар надоштанд. Лек ай охирон наворе ки дар канали Шон ТВ биромад, маълум шуд ки Шон МС ай реп рафтани ай. Ба кала гуфта метонем ки уже бучидем дар реп ё ки бучи дестеми қаки дига ки мондагӣ ай. من بخاطر آخران کنسرت هم میخوام که پیشکشتون کنم. بله زالایی را که شون امسی پر میکرد آرزوی بسیاری رپرو بود و شاید که تا حاضر همو خیلی آرزو دارند. باوری داریم که اگر کنسرت آخران شون امسی برگزار شود آدم ایلا و دهن زال میریزد چون که شون امسی با مخلص یک بار نه و یک چند مرتبه دکزت کرده گیه. رحمت به همه شما تماشابینای محترم که هستین ما را دستگیری میکنین. یا بدن یک چند موضوع های مهمی رپ پادپیساtsiya کردن فراموش نمیکنیم. لایک با تعقیب بزنید. خیر دوستان خداوند نگهبان هر یک تای شما تا برنامه آینده. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедчаи пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Дастафка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад.